пас аз танаффуси чанд моҳа дар авҷи коронавирус театрҳои тоҷик дубора дарҳояшонро боз карданд. гурӯҳи намоишномаҳоро аз тариқи онлайн тамошо мекунанд, гурӯҳи дигар бо даҳону бинии баста ба театр мераванд. хоҳиши худи тамошобинон яъне ба ҳунармандон мегӯянд тамошобинон то ҳадде пазмони дидани намоишномаҳо шуданд ва ба суроғи театр меоянд. исботи инам ҳамин аст ки масалан ҳамин рӯзи 31 вақте ки намоишномаи пизики парона дар репертуари театр ворид карданд, як рӯз ба марази тамошо гузоштанд, 5 рӯзи ҳамин ба хоҳиши худи тамошобинон яъне ба касаи кушод яъне ки онҳо даромаданд тамошо карданд. бинандаҳои театри ба номи Абулқосим Лоҳутӣ намоишномаҳоро дар худи театр мебинанд. дар шаҳри Кони Бодом театри ба номи Туҳфа Фозилова роҳи дигарро пеш гирифт. новобаста аз он ки масалан замони пандемия фаро расиду бисёр корҳоро ба анҷом расонидан имкон нопазир шуд, масалан тамошобинро ба театр даъват кардан мумкин нест, аммо мо мехоҳем намоиш нишон диҳем. мо хулоса кардем ки мо намоиш нишон медиҳем ва онлайн нишон медиҳем. ҳарчанд барои чунин шакли пешниҳод мушкили фанниву иқтисодӣ вуҷуд дошт, аммо ҳунарпешагон барои наздикӣ бо тамошобинон омода буданд ҳама монеаҳоро гузаранд. намешавад ки пандемияро ту баҳона кунӣ чанд муддат зери хона таги борон таги дохили театр бекор монӣ. яъне ки роҳи нави пешниҳоди намоиш ин аст. маълумат метавонад ки дигар театрҳо низ аз ин истифода кунанд. бо вуҷуди фаъолияти 91 сола театри тоҷик бо мушкилиҳои зиёде рӯбарӯ аст. аз ҷумла набуди намоишномаҳои диданӣ, музди ками ҳунарпешагон, сензураи нонавишта ва кам будани тамошобин. театр як ниҳоде ҳаст ки пеш аз ҳама давлату ҳукумат ба он ниёз дорад, ба хотири он ки мардума тарбия кунад, ба хотири он ки мардума ба роҳи рост ҳидоят кунад. барои ҳамин барои рушди театр дар Тоҷикистон фақат ҳукумат метавонад ки мусоидат кунад. 7 ноябр театри тоҷик 91 сола мешавад. солҳои ахир театрҳо барои он танқид мешаванд ки бинобар камбуди тамошобин бо миёнравии устодони мактабу донишгоҳҳо хонандагон ва ё донишҷӯёнро иҷборан ба театр меоранд. иддаое ки масъулини театр рад мекунанд.